ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин дӯстони мо шуморо аз Москва ва Московский област гирифта бо мошинҳои худ ба роҳат ба граница бурда меоранд. худи ҳозир ба номерҳои дарӯекран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дарӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед ва ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон Теҷа салом расонед. роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, расман ташкилоти UFC ба Муин Ғафуров рақиб доданд. Акнун Муин Ғафуров бо рекорди 26 муҳорибаи навбатии худро зидди Майлз Ҷонс бо рекорди 15-4 рӯзи 2 ноябр дар турнири UFC Fight Night мегузаронад. муҳориба дар вазни 61 кг мегузарад ва муҳорибаи сераунда хоҳад шуд. Барои Муин ин панҷум муҳориба дар UFC мешавад. Айни замон дар UFC Муин 2 мағлубият ва 2 ғалаба дорад. Охирон маротиба Ғафуров моҳи январи ҳамин сол дар турнири UFC 311 баромад карда рақиби бебохти худ Риня Накамураро шикаст дода буд ва акнун ӯро рӯзи 2 ноябр муҳориба зидди Майлз Ҷонс интизор аст. Майлз Ҷонс варзигари амрикоӣ 31 сола бо рекорди 15 ғалаба ва 4 бохт. ғалабаҳо 4 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 9 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Аз бохтҳо бошад 1 бохт бо тариқи нокаути техникӣ, 1 бохт бо тариқи сабмишн ва 2 бохти дигар бо қарори доваро. Ҷонс ба монанди Муин дар ташкилоти LFA ва Dana White Contender Series баромад кардааст. Дар UFC бошад аз соли 2019 баромад мекунад, ки дар ин муддат 11 муҳориба гузаронидааст. 6 ғалаба, 4 бохт ва 1 ничия дорад. Айни замон ӯ 2 мағлубияти пайдарҳам дорад ва охирон муҳорибаи худро моҳи августи ҳамин сол зидди Ҷин Мацумото гузаронида бо қарори доваро шикаст хӯрда буд ва акнун рӯзи 2 ноябр ӯро муҳориба зидди Муин Тоҷиқ Ғафуров интизор аст. ҳамчунин дӯстон бояд қайд кард, ки Ҷонс бо Филиппе Лима ҷангидааст. ҳамон Филиппе Лимае ки Муҳаммад Наимовро шикаст дода буд. ҳозир Филиппе Лима дар вазни 61 кг баромад мекунад ва дар муҳориба зидди Ҷонс бо қарори доваро пирӯз шуда буд. Ва дӯстон бояд гуфт, ки барои Муин ин рақиби хуб аст. ӯ аз Амрико аст. муддати чанд сол мешавад, ки дар UFC баромад мекунад ва муҳорибаи онҳо муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд, ки мо албатта ба Муин Ғафуров ғалаба орзумандем ва муҳорибаи онҳоро интизор хоҳем шуд. чемпиони вазни 61 кг UFC Мераб Двалишвили оиди реваншаш бо Пётр Ян фикрҳои худро баён кард. ин муҳорибаи хуб мешавад. ӯ чемпиони пешина аст ва дар UFC ғалабаҳои бисёр дорад. ман ӯро ҳамчун ҷангувар эҳтиром мекунам. ӯ инсони оилавӣ аст, оилаи хуб ва 2 фарзанд дорад ва падари хуб аст. умедворам, ки ҳамчун одам акнун ӯ хуб шудааст. ман аз шикаст хӯрдан наметарсам. ман ҷангуварам ва мефаҳмам, ки дар ҳамаи муҳорибаҳо ғолиб шуда наметонам, лекин ман ин корро дӯст медорам. чӣ гуна ки ман гуфтам, вақте ки ман муҳорибаи таъиншуда дорам, ман хеле бо таваҷҷӯҳ тамрин мекунам, зиндагии солимтар гузаронам ва ҳамчунин ман боз ҳам зуртар шудан мехоҳам. дар ҳақиқат ман зуд баромад карда истодаам, аммо ин хуб аст, чунки ман ба кори дӯстдоштаи худ машғулам ва ман барои ҷанг боз моҳи март тайёрам. моҳи феврал дар Австралия турнир мегузарад, аммо дар он ҷо аниқ ба ман муҳориба намедиҳанд. ана моҳи март бошад воқеияттар аст, гуфтааст Двалишвили. хотиррасон мекунам, ки барои Мераб Двалишвили ин чорум ҳимояи камарбанд дар соли 2025 мешавад, ки агар ки ӯ ғолиб шавад, пас ин рекорд дар ташкилоти UFC хоҳад шуд. ҳоло ягон чемпиони UFC дар як сол камарбанди худро 4 маротиба ҳимоя кардагӣ нест ва Мераб аввалин чунин чемпион шуда метавонад, агар ки рӯзи 7 декабр дар турнири UFC 323 Пётр Янро шикаст дода тавонад. ба фикри шумо дӯстон, Мераб ин корро карда метавонад ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.